Салому алейкум, рӯз ба хайр бародаро. Имрӯз алиш мекунем моторни масла. Замина масла барои филтраҳои кан чӣ дар корай? Хай кадуме дорем барои филтраҳои кардан, кадуме надоред. Ҳамин хеле як вариантҳои хубша нишон метавонем. Ин хела мешавад. Ин хела мешавад. Клуч да клуч медози ремента. Ҳамин хела ҳуй мешавад. Ҳамон тарафе ки ҳуй мешавад, ҳамон тараф то мети ҳуй мешавад. Ай ҳамашда беҳтар ҳамин хеле ягон трубаи майда агар боша камтар бориктараш ҳамин хеле постоянията гиред. Ҳар ду тарафша камтар ҳамин мобайноша бибиред. Ҳозир мебирам шо иншоаллоҳ бубинед. Постоянно дар трактор монед. Ҳам роли ягон ҷо ягон колесара мисол маҳкам кунӣ мешед. Ҳамин труба як тарафаш ёрдам мекунад, як тараф айсин як клуч медозӣ ёрдам мекунӣ бо камтар удобнай. Бо барои филтрҳои куния дар кор мешавад. Ҳозир мекунем бинед бародаро. Ина бародаро мо ҳар ду тарафи ҳамира ҳамин хел биридем. Ҳайнава як дастам кӯшиш мекунам ки нишон додам чӣ хел мондан дар кор. Иншоаллоҳ боварӣ дорам ки уже ҳама фаҳмидагиен чӣ хел монданаш дар кор. Ҳамин хел дар ҳар ду тарафаш мемонем. Ҳамин хел ҳозир ина бародаро ин ҳамин хел меояд. ҳамин хел ки монденаш ин тарафш агар бинед ки калон клуче калонай тори бигира камтар нигоҳ кунед ва малаток мезани пачақш мекунӣ барое ки амали бои клуч бидроя аисан товшти нигоҳ кунед. Дидед ин уже медроя. Клучи калон дошта бошед значит камтар ва малаток мезаниш уже клучи калонда тори гирифт. Тамом ай мо сиёда ё. Ина ҳозир ҳуй мекунем бо як бори дига. Бародаро ҳамин хел ки мондеш ай поёнаш ва клуч мегири то мети иншоаллоҳ ҳамин хел як тараф ки то доди уже то хӯрдан мегирад, ҳуй кишидан мегирад. Ягон кадумта бародаро совет наметавонам ки ҳамин хели чиза бихаренай магазин барои филтра сах кардан ё ки ҳуй кардан. Барои чӣ дар ҳамон чиза харидан ки худ мо харидам ди ҳамин хел просто вообще чизе намешидания бародаро. Кадумед ки харидагӣ дошта боше мумкин хай ҳо ягон қиматча бихари бо состар беҳтар боша. Не ки қиматчани харидагем, сепишани харидагем вообще хай харидагӣ нестам худам. Барои ҳамон харидагӣ овардагиан ай ҳамашда ҳамин хел созай. Ҳам тез ҳуй мешавад. Дигарош мехари ай магазин сепи бо ҳастанд. Ҳар хелаш ҳаста, қиматаш ҳаста, арзонаш ҳаста. Хеле як соат дарона медрои чӣ намекунӣ. Намедонам амо харидагӣ овардагем ягон кадомаш маъқул шудагӣ нест. Ай ҳамашда инами хай якта соз кардам. Касе гирифт дига уже фромӯш кардам. Амо хел дига суроқаш накардам. Ина барои шумо имрӯз бо иншоаллоҳ дига ҳамин хел ду ҷоша биридам. ҳам гуфтам шумо да нишон медиҳам, ҳам бо як релга запас дар худмона. Ҳозир филтраҳои каем уже ҳозир алиш мекунем бо нишон. Ина бародаро як 20 литра канистра мебири болоша барое ки хушруб реза маслаша таи картер ҳуй мекунӣ. Бародаро ин хеле ҳавора дидесем погодара хиёл накунед ки ягон ҷои қинӣ дора ин масла алиш кунӣ, ягон ҷои 1 соат 2 соат мекаша. Не бародаро, ягон ҷои қинӣ надора. Шумо ин видеоро конкретно тамошо кунед. Барои чи ҳама чиза нишон додам чӣ хел роҳи осони филтр ҳуй куния. Барое ки ҳамин кори шумо ҳозир зимистона тобистона фарқ надора. Ҳамин корто тезтар буд кунед. Хеле 1 соат нарин як хона як касига ё ягон водител дига нарин напирсем барои филтра ҳуй кардан. Худат мегирӣ турӣ мекунӣ, постоянно дар тракторат мемониш. Ягон ҷо на ягон каса зора мекунӣ барои чизаш, на ягон ҷо хариданӣ меравӣ. Хай 20 литра мебирӣ. Ҳамин қадар мекаша бародаро, где-то намедонам, ҳамин чанд бор алиш кардам. 10 минут зиёд намекаша ин масла алиш кунӣ. Хай ҳо ай картер мереза, хай ждат мекунӣ ки по не биреза. Ҳозир бо нишон метавем иншоаллоҳ. Ина бародаро мемонем да таи картер канистра. Ка насиб ка боша ҳозир ҳуй мекунем трубкаша. Asi minut.
резкаҳоиш кан дар кор неста бародаро. Ҳама хеле ососавӣ мекунӣ, мебинӣ ки дар кам рост рехтест аст. Ина канистра уже баъд ососа ҳама хеле ҳуиш мекунӣ. Ягон чӣ боша боисин тарш мебинӣ ки дар замин нареза. Нигоҳ кар бародаро, меқаби ҳамо трубкаш ҳам хеле меқаби мешинӣ. Пока тоем да резкаҳоиш кунӣ байнаи снора мепара бародаро. Хеле меқабиш камтар. Уже рафтан ки бигира рост. Вот, ҳамин хел. ҳамин хел нигоҳ кунед. Агар ҳуиш кунам ози ба сини телефонам мепара мумкин. Барами ҳамин хел қабнаш. Тамом. Уже ҳамин хел бародаро. ҳамин хел бародаро, хайту рехтани маслара камтар бо чахчах мекунем. ҳамин хеле аст ки ако ҳамин бисёр кадумта ба худо боварӣ дорам ки ҳамин хел фан мекунанд, дилшикастату мекунанд ки бачаҳо зимистонай мерай да у трактор кор мекунӣ, хунукӣ дар ремонт кунӣ, наметунӣ ремонт ка, сирд мекунанд, беҷои кор мемонӣ. ҳеҷ вақт тарсидан дар кор нест бародар. Ҳамин хел ай хунукӣ тарсе бугӯ ай ремонтш метарсам, ремонт ка наметонам, ҳеҷ вақт соҳиби трактор намешӣ, соҳиби техника намешӣ. Барои ҳамин хеле кан дар кор ки куҷое да кор кай, агар механик, слесар ҳама чиза дошта боша, ҳаракат кунед, хуту ремонт кунед. ҳаракат кунед ё ки дар онҷа қатиш кор кунед. Ака намегӯм ки шумо бирен ягон дил биёвед, ҳамин хел як коре кунед ки шумо да оила ки боз зиёдтар тани хел нев, просто бай хуту як чиз бигиред. Барои ҳамин хел аст ки мардами ба худо, мардами ба хел беҳад зиёд ай ки ҳамин хел дилшикаста мекунанд. Бисёр трактористҳое ҳастанд ки мехоҳанд соҳиби трактор шаванд, не ки ӯ ки хеле гапшо мегӯянд дар хунукӣ ӯ тракторо итан, ина маркан, ин хелан, он хелан, як нозукан, тракторои нозукан. Хеле ман ҳамин хел пеш вақт ният доштам дар ҳамин хели трактор кор кардан. Ба худо кам хештабори, кам шиносера ҳамин хел трактористҳоя занг мезанам. Накун чӣ дар кор? Ҳамо биё дар инҷа мо ози 1500 кор кесем, 2000 кор кесем. Биё 2000 кор кун, чӣ дар кор? Техника мерая, дардш мешава. Мегиранд чанд сол бесум кор мекунӣ, ин хел мекунӣ, он хел мекунӣ. Не бародаро, ягон чиз ба худо натарсед. Ягон чиз тарсидан дар кор нест. Хеле мардум ку ҳеҷ вақт пешравии шуморо намехоҳанд одамо. Ба худо нами як гап ту мегӯм, гапи агар худ падартам боша, хай падар ҳамин хеле аст ки гапи падару модара гӯш кунанд дар коро. Не ки бисёр падаро ҳамин хел просто медонед як гап ҳамин хел аст ки ташвиш мекашанд барои писаршо ки меравад дар хели техника як каси дигар кор мекунад, қимат боз ягон дардш мешава, хай ҳамин хел боз сарш дар бало мемонад, мумкин барои ягон ташвиш кашанд. Не ки ӯ мардуме ки мегӯянд ки эй бача ту нара да ӯ хели техника кор накун, биё қатъи мо дар ин хели ҷо шикатур кунем. Дар кор неста бародаро. Як умр ба худо дар азоб нағалтед. Трактор чӣ хубӣ дора бародаро? Хубиш ҳамин хеле аст ки 5 вақт намоза хондан метонӣ. Ба худо 5 вақт намоза даруни трактор да бисёр кас даруни трактор да хондан метонад. Ки худам бо берун да мебиром. Берун ҷои просто комфортния да берун хондан дорум. Палас ҳастак, ҷои намозам ҳастак. Мебиром берун да ин мисол трактор да кор кесам. ҳамин хел мебиром, паласам ҳамин хел мемонам, паласам тагиш резинае. Мепартонш дар ягон ҷо ҷои намозам мемонам, намозам хондан мегирам. Бо чиз чорам мегирам, дар трактор мемонам, корма давом додан мегирам. Трактор ҳамин хеле аст ки даруни ҷои гарм боварӣ дорам ки иншоаллоҳ ҳама возможно як хел ҷое давдем ки ягон возможно набуд барои намозхонӣ. Яъне ки дар даруни трактор ки будам, дар трактор ки кор мекардам, 5 вақт намоз ма алҳамдулиллоҳ мехондам. 5 вақт намоз ма бе ягон қазоӣ, бе ягон чиз. Хай кадуме трактористе худо медонед, худо дар комментария бинависен ки чӣ хубӣ дора. Ягон кас мега ки о хубӣ оилуки созай. Оилуки созай не ки короче ҳар хел минусоша мекунанд меёванд. Хеле бой кор минус дора, плюс дора, не ки техника хубай. Ба худо барои ҳамин мебинам ҳамин мардами тоҷики худ мо бисёрш права дора, бисёр шавқ дора. Ҳамо
ян амуд желани дора ки мефураш ки пасаяни да трактор кор куна ҳами чи тоҷика дидам да трактор кор кардан ба худо фарқ доранд дига миллатҳо мебини тракторш тозак ништияк сари вақт смазка мекуна мардими худ техникара дӯст медоранд просто чӣ хел бигӯм тарсидан гап нест тарсидан неста ки просто ҳами ягон кадому дастгирӣ намекунем аҷои ҳамон мардак права кагия ё ки дар тоҷикистон праваи тоҷикӣ гирифтагӣ омадагия ва нияти та техника кор кардан просто ҳамун кора худат каан наметунӣ ура ягон хеле негативни хеле чиёш нате ки бача мерай намегиранад кор аҷои корот бекор мемонӣ аҷои корот бекор монди бекор мон ҳамун ҷои корта мепартои меои ку дар замин дар берун хоб куна не ки ва мақсадат бирас ай ӯ мақсадат ба худо рӯ нагардон вақте ки омадӣ ва ин нияти дар трактор кор кардан дар кор нешистад хай ҳо забони русия намедонӣ камтар забони русия ёд мегирӣ дар ягон ҷо кор кардан мегирӣ баъд ай пайи корот мешавӣ не ки ҳо пакат ҳамин строка ки заистем 30,000 рӯзи кориму рафтаистаст кор кардан мегирам 30,000 хуба ҳамон оили ки трактористия меғалтонам не дар кор неста ӯ стройка як умр неста мо намегем ки трактори мо як умра яне ки дар трактор пасаяни кор меёвӣ бародаро ҳамин хеле аст ки бисёр вақт дар любой ҷо бигем беҷои кор намемонӣ агар одаме ки соз ҳайкаҳа битона ништияк ҳайкаҳа битона ба худо мардум даже ӯро мекуванд ҳамон одамое ки тракторист ҳамон одамо дар корай мекуванд ҳамон одама меёванд через хати барои ҳамин бародаро ҳеҷ вақт ноумед шудан дар кор неста чӣ коре канен ҳаракат кунед иншоаллоҳ ҳамаш мешавад ҳозир хайна маслаи мо ани ба фикрам уже рехт тамом ози фильтра ҳозир ҳуй мекунем бо далшиша нишон метиҳам ина бародаро фильтра ҳуй кунем ҳеҷ вақт фанди ира нахӯред ки ай картер поли маслара гирифтем дигар нестак масла ки ягон ҷо дар бичака ё ки дар поота ё ки дар ягон либосот барои ҳамин эҳтиёт кунем ки фильтри ай мотора айҷам фильтри маслара гирифтан дани давом ҳастак масла хелаш мемонад барои ҳамин эҳтиёт кунем ҳама ту ранги дастуи мо ҳамин хел полни ҷазир наша хай ягон ҷо ҷазир наштаст хелаш дар замин рех ҳеҷ кун намекунад хай мо дар ягон гараж нестем ку чӣ кор мекунем бародаро як чизи тозара мегирем агар имкониятш боша ҳамира хушрӯя друнша мешакем ё бисёр рош ҳамун ҷои ҷазириш мемонад бародаро хел исмш камтар чешед оз нигоҳ кунед бародаро ҳамин гирча як камтар тоза мекунем бо зур мешавад ҳозир дидед ба фикрам иншоаллоҳ бас шай ҳозир бо далши тамом тоза кем ҳозир ай боло нишон метам ки пака нигоҳ кунед картера маҳкам каргӣ нестам ҳозираша маҳкамаш каргӣ нестам барои чи барое ки не нигоҳ кунед ҳозир ай боло пака маслаи тозара мерезам ина бародаро мегири канистра 1 литр ним литре ки расход мешавад вообще хелиёша нигаҳ накунед ки масла лишни расход чи дар кор ҳамон маслаи тозара ки мерезӣ мерава ба поюна чӣ мондагия ҳам асталниш чанд хай мондагия да кам кунҷе ҳамун ҷазирӣ мереза ёҷа рехтан мегира тоза дидед ки уже тоза сарка рехтана сразу мегиред маҳкам мекунед ай картер меоед уже полни рехтанаш мегиред ҳозир нигоҳ кунед бародаро ай боло где-то 1 литр тозара рехтам ҳоилам ҷазирӣ уже тиёр наштаст рехтанаш ҳамун тоза меояд ба поёна ҳамун чанд кай мондагиай ҳамун ҷазирӣ баъд сар мекуна рехтана уже нигоҳ кунед ҳами уже масалан мебинед ки уже тоза шудааст метавонед маҳкам кунед уже ай боло полни брезенаш ҳамун чанд литр рехтан дар корай
ҳозир нигоҳ кунед. Пока оилам ҷазир рафтисаст. Масъала ҳамон масъалаи кӯҳнае. ҳозир бо камтар дигар рехтан дар кор ки уже ямида тоза сар шид рехтанаш уже метавонед ки маҳкамаш кунед. Нигоҳ кун бародаро, уже масъалаи тоза уже сар шид рехтанаш. Уже ки мефаҳмед ки уже тозае. Маҳкам мекунем. Тамом. Ки маҳкамаш кунем. Тозагӣ хубе бародаро. Любой чиз ҷазир шид сари вақт тозаш мекунем. Тамом уже кор мондагия ҳамин фильтра часпондан. Тамом. пеш аз часпондани фильтр бародаро чӣ кор кардам дар кор? Як чилик қати ҳамин масъалае ки алиш мекунӣ мерезӣ. боз нигоҳ кунед. қади як чиликта тар мекунӣ ҳамин масъала бародаро. нигоҳ кунед. ҳамин резинда. ҳамин резинда ҳамин хел мешакед камтар. тамом бародаро 100% ҳам хел мегирен мемонемш. медонед ҳамин чӣ гуфтагия бародаро? ҳамин фильтре ҳастак. якмаш ҳамин сальники болоро камтар масъала кан. дуюмаш друшной ягон хеле дар кор неста ки ягон ключ ягон чиза бигири тобтӣ. даст қати фақат даст қати. дуюм даст қати тоб додан. ҳаминҷа дар ина нигоҳ кунед. дуюмаш тоб додан. сеюмаш плюс як. ҳозир нигоҳ кунед. ҳозир нишон метиҳам. ҳозир бародаро мемонам бо нишон метиҳам чӣ хел кардам дар кор. ҳозир ҳамин хел бародаро тоб метиҳем. ҳамин хел тоб додем бародар. уже бародаро нигоҳ кунед. уже камтар сахт шид. ҳамон хел нигоҳ кунед. 4 бор ҳамин хел ва дастат сахт тоб метӣ. дар кор неста бародаро. ягон хел ва ягон ремень қати кашидан сахти. баъд ин ягон калеса неста ки дарай тараса сахт хай кунӣ маҳкам тобуш тӣ ки барои ҳуй нашавад. ҳамин ва даста ҷинси зур мерасидагид ҳамон қадар 4 бор ҳамин хел зур бизан тобуште. тамом. дар кор неста ягон чиз дигар қати тоб додан бародаро. 4 бор ва ҳамин даста қаб 4 бор зур бизан тобуште. тамом. ина бародаро 4 бор тош додам. ё худш хича рақам доранд ки 1 2 3 4 то 4 бор ҳам хел тош метӣ. ина рақами 4 уже пашти рост омад. тамом. тамом бародаро. ина канистра мегирӣ ҳамин болода уже сар мекунӣ рехтана. камтар мерезӣ. камтар мешинӣ шуба мебинӣ проверка мекунӣ. ҳо короче ҳамин қадар чанд қадаре стандартни бояд брезиш. ҳамон қадар масъала. бо мебинӣ ки заводин мекунӣ як чанд минут кор мекунад. трактора мекушӣ. бо проверка мекунӣ масъалаша. ҳамин хел бародаро. ягон ҷои